тамошобинони азиз, як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метавонед бовар мекунед. Сачоқчиҳошон аз 2 сомон сар мешавад. Бовар мекунед 2 сомоне марҳамат ҳози суроғара пурра мефаҳмонам биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза, сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира рияди ростакира мебиёен. Аз анами гардиш мебироен. Духтаро нигоҳ кунед, ошхонаи Меҳрона навистагай. Дасти чап мегарден дукони рақами 64 контейнери рақами 64 нигоҳ кунед 62 63 манаи 64 аз 2 сомон сар мешавад нархи сачоқошон. Беҳадам нархошон арзонай. Марҳамат то охири навора тамошо кунед. Озбаҷи догона ҳар як туша нархошон кати шуморо мефаҳмонам. Хоҳен биёен, хоҳен нависен шуна доставкатон мекунанд. Ҳам дона, ҳам оптовӣ ҳастай. Ина тамошобино бинед. Инам хес сачоқчои калона ки хушрӯ медонен чанд сомонай? 2 сомонай. Оптови 2 сомонай, дона бошад 2,5 сомон. Марҳамат пачкашта 50 та дора. Касе пачка бигира агар 2 сомонӣ мешава. Беҳадам хушрӯ. Дона гирен ами 2,5 сомон, ами 50 дирам фарқ мекуна. Хулоса марҳамат чанд та расветкаи хушрӯ дора кабучам астай. Инам хес калона ки фасонак 2 сомон. Бозори Корвон ҳозир дигар намучам аст нишонтон метим. Бозори Корвон тарафи Пажарка даян сеюм дарвоза. Инами сеюм дарвозаи Пажаркара ворид мегарден ку то охира рияди ростакира биёен духтаро аз анами широки рияд мебироен то охира биёен. Анамҷо ошхонаи Меҳрона навистагиаш мо аз анам гардиш мебироен. Ошхонаи Меҳрона дасти чап мегарден 64 контейнера иҷа. Марамат 2 сомона бо ёшая. Инакоям 2 сомонай марамат аз инам чанд та расветка астай. Иам 2 сомонай дона даям 2 сомонай оптовиш бо арзон меша. Ира бо оптовиш арзон мешава. Хулоса дар кортон боша марамат муроҷиат кунед дар равакак доставкатон мекунанд. Ина духтаро ҷои анами арзони сачоқҳо омадагием ки сачоқҳои арзон бисёр мепурсанд. Салфетка сачоқ марамат биёен. Ина 4 сомон ая. Ина 4 сомон нигоҳ кунед. Ина 5 сомон. Манаи 4 сомон. Иш 5 сомона чанд модел дора аҳамиятиен. Нархи донаша гуфтаистем оптовиш бо арзон мешава. Марҳамат каседа дар кор. Анай калоно чанд соман? Ами калон 6 сомонай. Ина марамат нигоҳ кунен. Анами калони хушрӯ 6 сомон. Ана ин моделиш боша бо 5 сомонай. Марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза. Инами сеюм дарвозаи Пажарка ки dur омаден ку духтаро рияди ростаки то охира биёен. То охира биёен широки рияд мешава. Мана ошхонаи Меҳрона навистагиаш мо аз анам гардиш мебироен. Дасти чап мегарден. Анамҷа 64 контейнерай. Суроғара наёфтен рақамашон ҳаст нависен мефаҳмонанд тона. Беҳадам сачоқашон арзонай. Инаи пачкагиё чанд сомай? Пачкагиё ҳар хелая. Пачкаш аз 5,5 сомон то 10 сомонаша ҳастай. Марамат дар кор боша биёни бинен. Лицвоям доранд, банниям доранд, саунаям доранд. Тамоми намуди сачоқҳо бо нархи арзон энамҷадай. Оптовиш бо дигар нархай духтаро марамат биёен. Ина духтарако бисёр хоҳиш карда буден ки банни полотенцоҳои арзона нишон диҳед. Марҳамат беҳад рисункҳои фасон шомада. Ино сад букакай плед бар инам истифода мебарен. Мисол ягон ҷо бозӣ рафтанда хушрӯвай 15 сомон бовар мекунед. 15 сомон иҷода чанд намудуш ҳастай. Детскиёша нишон дода будам. ҳозир ҳам детски омадагай ҳам калони рисункҳошон. Ира бинед чӣ хушрӯчай 15 сомоне туҳфа мебарен. Барои савдо мегирен. Барои савдо бо арзон мешава. Барои савдо бо арзон мешидай. Марҳамат бо дигар глоша мишонтен интихоба бинен да чихе бисёрай. Бозори Корвон аиҷа марамат биёен тарафи Пажарка сеюм дарвозаи Пажарка ки dur омаден то охира биёен ҳамрияди ростакира духтаро. Баъд то охира ки омаден широки рияд мешава. Ошхонаи Меҳрона навистагай дасти чап мегарден 64 контейнер. Мана марамат ин моделшам бинен чихе хушрӯ. Ҳамаги 15 сомон. Успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Чӣ хеле ки гуфтум тамошобино оптовиш бо арзон мешава. Донада бошад. Ичам хушрӯ чанд донада бошад нархиш 15 сомон. Марҳамат. Ана вай сиёша кушоед ку чӣ хеле ай рисункаш. Ина чапана ина марамат ина диден чихе хушрӯ.
анамхе полотенцои калони сауна мепурсан марҳамат ина як моделш омадагиам қа хушрӯвай чанд расветкаи фасон дора калониша бинен чихо хушрӯвай аҷол борин ғавсакай бо нархш боша медонен 70 сомонай беҳад калонай ина расветкоша бинен бо чихо хушрӯ 70 сомон каседа дар кор марҳамат биёен ана баъд баннишам ҳастай вай сауна буд калон 70 сом ана банниш ҳастай банниша бинен чихо калонай и 45 сомон аз инам чанд расветка дора ина мино ҳама расветкошунан ина ҳам саунаш ҳам банниш ҳамаш расветка ҳастай бинен чихо хушрӯчай каседа дар кораи марҳамат биёен ино бозори корвондаян тарафи пажарка сеюм дарвоза инами сеюм дарвозаи корвона ки диромаден ку пажаркара рияди ростаки то охира биёен широки рияд мешава ошхонаи меҳрона пурсен ошхонаи меҳрона бо нишонтон метиҳан ошхонаи меҳронада ки расиден дасти чап мегарден 64 контейнер даян марҳамат биёен банни детский полотенцои фасон ҳастай духтарако озимаш мода нишон метим инаём қахшручаян 25 сомоная чанд рисунка дора хичон тоқаян 25 сомон распродажашдагай баъд нигоҳ кунен очабачои фасон дора и ҳам банни дора ҳам лицевой беҳадам фасонакай нархошон бошад 35 сомон бинен пакетикда туҳфаям барои хушрӯва ягон ҷо кӯдакбиниям равен аҷоибот фасон ина барои калоноям ҳастай хулоса рисункҳои беҳад хушрӯ дора нархошон кадомеша ки мегирен 35 сомон обтовӣ бошад боз ҳам арзонтар мешавад марҳамат биёен як буракак нигоҳ кунен да иҷа свет нестай камакак торикайда ки шумо бинен иҷа обтовия ҷои асосиш гуфти гапо тамоми намуди сачоқҳои арзона аз ҳамин нуқтаи савдо пайдо карда метавонен сачоқҳошон медонен аз 2 сомон сар беша бовар мекунен марҳамат дар кортон боша биёен барои савдо мегирен барои хитон мегирен ҳатман биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвозара то охира биёен тамошобино назди ошхонаи меҳрона мешава ина нигоҳ кунен дасти чап ба мегарден 64 контейнер ҳама чӣ доранд ҳамаи борошон арзонай бовар кунен ина марҳамат сачоқҳои майдак дар кораи калон дар кораи лицевой дар кор бани сауна хулас тамоми намудош ҳастай биёен ана хел полотенцо омадагиай хеле шапка полотенца барои вана марҳамат каседа дар кораи чанд намудуш аст ина каседа дар кораи нархош медонен чанд сомон 10 сомон чанд модел дора биёен аз наздик бо бинен тамошобино омада наметонен нависен доставкатон мекунанд инами нуқтаи савдода тамоми намуди сачоқҳора бо нархи арзон ҳам барои савдо ҳам барои хона метавонен харидорӣ кунен бозори корвон даян марҳамат тарафи пажарка беҳтарин чизора доран арзонай тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростаки то охира биёен ошхонаи меҳрона мешава дасти чап мегарден 64 контейнер омада натонен нависеншона даравакак шумода бурда мерасонанд ина тамошобино фартукои фасону хушрӯ сифатҳои зуруш марҳамат бинен чихо хушрӯай материалш аҷоибот чанд расветка дора нархошон 20 сомон кадомеша ки мегирен 20 сомонӣ бинен чихо хушрӯчаян 20 сомон кадомеша мегирен 20 сомонӣ марҳамат бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвозаи пажаркара ки ворид гаштен духтаро дасти чап мегарден ина ошхонаи меҳрона мешава марҳамат 64 контейнер ҳамаи чӣ доранд сачоқ пешбандак сауна хулас ҳамаи чӣ ҳастай бо нархи арзон